салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ма автори канал Муҳаммад Паланг. Номад Паланга. Ва имрӯз якшанбе рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. Простатит чиай, геморрой чиай, миома чиай, молочница киста чиай. Ин беморие аст ки бародаро ва хоҳарои моро азият медиҳад. Ман ҳамчунин як бародари шумо роҳи ҳалли ин бемориҳоро ёфтам. Ин чизе ки дар дасти ман мебинед фитосвечае ки пурра аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва ҳамчунин дар таркибаш қисар ҳиндӣ ва 4 нитимин яъне равғани сияҳдона дорад. Бародаро ва хоҳароне ки мехоҳанд фитосвечаҳои гиёҳии худро дастрас кунанд дар WhatsApp-и мо нависед. Хуб, оғоз мекунем барномаро ва сухана месупорем ба шахсе ки муроҷиат кардаги. Салом алейкум бародар. Ва алейкум салом. Саломати кор босозам. Шукри Худо браҷон, аз шумо пурсем мушкили шумо, сабаби муроҷиат дар мо дар ин барнома муроҷиат кардан дар чист? Шукри Худо ака, саломати ҳам созай, корам созай. Беҳтарин. Мушкили даме ака ки примерно рӯзои 3 сентябр, 3-4 сентябрда я одамда сум додаги мақсад одам Москва-Сити да кор мекунем, криптовалюта қайд заниматься мекунем. Шогирдо каскор карда савдан, аммо одам омадай ай шогирдо пурсидай дагиҷо намоз бихонам. Ай тарафдор омадай. Хача сумдор гирифтай, как будто кадоми фребишка даги. Сумоша через крипта бировадан, бизнесмен гирифтай хача. Бачаҳо дидан намозхониша, хона оварданаш, хай намозуша хондай, боварш кардиян. Баъд гуфтай ки сум дар корай ма положением вазминай, мошина фурӯхтан дар корай, мошиниш қарздор бидай, тай 30,000 рубл, 30,050 рубл барои мошина фурӯхтан, бояд суми қарзи мошина медодай одам. Бачаҳо бовар кардан, намозхониша дидан, рафториш соз, гапзаниш соз, телефоношам проверка кардан. Ҷоя гала қарздорон естественно биянаш очашам гапоичашам проверка кардиам, просто телефонаша да вақти хо рафтанаш бовар кардиан ам одама тай 96,000 рубл додиянаш. Ҳозир одам алоқа да бид то бигем то рӯзои 5-6 сентябр алоқа да бид. Пулоша мепурса, ака ҳозир бега мефурӯя посадка дора соатҳои 12. Майра чӣ мегум ака? Ту мардаки сухан кардӣ, ҳар рӯз мотора я ҳафта шид то хуната билетта гирифтем, роид кардем, телефона намебардорӣ, гап намезанӣ. Кори тира ака минут дабуд кардем, тумора давунда гашта, телефонта намебардорӣ. Ту дина зора кардӣ ки ман мерам саҳар, қатиш саҳар бегаҳ шид ака. Акам пацанак бегаҳ соатҳои 12 меоя ака, ман вая чӣ мегум? дар якум комментария бародаро ссилка закрепи чидаги барои шахсое ки бештари вақти худшона дар тамошои варзиш мегузаронанд. Шумо метавонед ки вақти худтона ба фоида бигзаронед. Ссилка дар якум комментария бо ҳамроҳи ссилкаи телеграм канал ки шумо метавонед даромада обуна шавед аз баромади видеоҳои нав ва дигар хабарҳои канал ва ҳамчунин видеоҳо кай мебарояд, чанд қапас мебарояд, рафти съёмка ва монтажу ҳама чи, мисол ма картинкаи видеоро пешакӣ аллакай дар телеграм мепартон, баъдан дар ютуб мебарояд. В общем телеграм канал да бошен, хеле ҳам хубай, аз бисёр чизо бохабар мешавед ки на ҳамеша дар ютуб мебароянд он чизо. Ссилка дар якум комментария закрепи чидаги. Вообще ҷавоб намета, бо даже бачаҳоро угрожат кардаги ки шумо криптовалюта заниматься мекунед, незаконие, ман меҳсашинос дорум, шуморо мехапам, маҳкам мекунам. Криптовалюта ягон чиз незаконӣ надора бародар, если что ма худам дар ҳамин кор ҳастам, ягон чи надора ва дар ҳамин кор ҳастам. уш беста основной ҳаму чихе биган обменни ки ма обмен валюта мегӯям ки ма тариқи P2P чи мекунам. Мисол ма ҳоло расходе ки мекунам тариқи фунтай ва даромади ма тариқи рублай ва унора ма просто так анализ карда дар иҷа наметавонам. Ма тавассути P2P ҳамин корро ма мекунам. Любой транзаксияе ки ма меояд, даромаде ки ма мешавад, ҳамаю тавассути P2P мегзара. И ягон ҷои ғайриқонунӣ надора и кор бародора. И чизи ҳамин асрай. Если что ин ҳамуд угрозат қадри наметавони ягон кор карда, агар мара дидиста бошӣ. Хуб, давом метем. Худаш да Челябинския да бозор кор мекардай. Мисол агар оли суратоша мемони яка худам чи шавӣ кардаги. Бале, бале. Чатудам переписка ҳама чи шастай. Мақсад ҳамин одам мода дар кор агар ягон кас бишносаш алоқа да бирояд.
хоб одам дар корай, одама суратоша мондем. Ному фамилияша медонӣ? ном фамилияшро паспорт ҳама чи ҳаст, ҳама чизаш ҳаст, ном фамилияш ҳамаша дорем. Так, ҳамаш боша беҳтарин. Суратша мемонем, ном фамилияша менависем. Ҳамун одаме ки сума имена ҳамун додагия дабарта. ду бача мо омад карчи дар пешмо намоз хонда, ҳамин тай автомоз система аст. Абуҷон чо каре? Уручат кара метуни, наметуни? Брат. барои сума ман якум бор найдисам. Онеш ё брат, оза ситуация барои мегум ҳамеша бля. Пул сука лапата ма ё бомаша. Просто ҳозир он ситуация барои гуфтам. Ҳамин кора мекардем, ми устода моро дарс медод. Амуҷа ҳамин кора мекунем, миёя, короче дар ҳақиқат ҳамин одам бизнесмен буд. Не красов $1000 зиёд буд. Короче умад дидемш бачаки хоксор, тоҷики узбекистони. Пеш мондаши што намозоша хонда, дидам ки зиқа чотай хели меларзад. Ягон проблема дор ё кора ёдгирӣ омадагӣ. Багаш умад ҳамин ситуация шуда, короче нақл кард, короче одам и кор действительно шидаги айда, короче я шогирдиш, короче ранги еврей будай. Омадай очаша оча мегуфта, оташа ота. Дар бозори Китой бозори, короче Челябинскда кор мекардай ҳамин одам. Кор мекардай, бояд пахта мезадиян, бизнес пахта мезадиян, Эрон, Қазоқистон пахта мезадиян, $500,000 гирифтай, короче гуфта $1 намеша, мо бояд я USDT чида, короче кашлоқати бояд дор бизгаронем, короче байни ҳардиш, короче кашлоқи мекунан, код пода ҳамаша шогирдиш мегирам, мегреза мерава, шогирдша дароз додагай намиёва. Пулора гирифтагай, рӯз снимат кардестай, пулои ура, короче ӯ пулоша хурд, чикор кард, ӯ худаш медона. Омад ҳамин ситуацияро нақл кард, што мо ҳам хеле проблема даем, ям мошинаш, короче 6 миллион рублай, короче ҳамин кадом Мерседес, намедонам чӣ хели Мерседес, нишон дод, суратоша ҳама чиз доша, ҳамира бояд мефурӯхта. Мошин дар Челябинскай бизнесмено ҷурош 2 миллион арзон кардагай, што би сразу бифурша мошина. Қарзои на майда исусну қарзоша бития. Короче гуфт мошин дар учётай, короче дастаянка исодагай қаздор шуда 36,000 додемш, короче рафт корша буд кард, бояд дафъи дига омад, бо гуфт ки 50 та дар кора. Абубакр ҷон амин ватсаби ман ҳай. Абуҷон, короче илтимос дорам да. Ҳозир проблемам япчо хал каресам. Бояд 50,000 дига дар кор шудеса. То понедельника вручат кара метонед, 100,000 кара метаям. Қити рафта мегирем пули машина, ҳамунҷа метим, паспорта метим, военҷавӣ метим. Ҳозир 200,000 кара он ахмақба додамиша, я ҷиҳунам гирифтам. То шаба кара метиям гуфтам. ҳамунчун барои ҳисоби ҳамун нагирифтам да. То душанбе, худохоҳ душанбе 100,000 ҳамтон мепартон пештон. Қити мерим мегирем машина, ваям документум метим, документум ба шумо меистад. 50,000 дар кор шудеса ҳозир срочно. Аммо илтимос, ха бояд, ха не бояд, не. Ҳамин вот вручат карам тонистед агар. Барои ҳам туда судам хеле гуфт, бо 50 та додем, ҳама чизо ҳаста якам. Бояд бор дига гуфт 8,000 дига дар кора ки ман рафли кунам. Садавот мерам, гиҷо мерам. Бо 8,000 додем, охирон рӯз умад гуфт чо карди, гуфтем пула роӣ намекунӣ, гуфт мо бояд Челябинск парам, гуфт нашидеса, ман бирам, гуфт сразу афли шуморо бигирам, обратно роӣ кунам. Дар аэропортам гуфт мо чӣ хизмат кунем, соат 12 шава, 1 шава, гуфт ки короче 3,000 дига дар кора, што би ман билет намерасай, на самолёт пардесай, ман бизгаронем, ман меравам. Хеле роиш кардем, короче саҳар занг зад, гуфт ки номерои картара парту, ҳама припискаош ҳаст, яка роид мекунем. Хуб. Короче нависем чикор мекунӣ, гуфт ном фамилияи получателин картара роӣ ки, гуфт ки получат мекуна, инамҷа Раҳмон Абубакр, ҳамира роӣ кардем, короче карташа нависагем, ҳама чизо ҳаста. Роиш кардем, ҳамин хати ҷавоб намета. Бо дальше навис, короче мега шумо криптовалюта заниматься мекунем, ман шогирд чӣ дорам, короче Фесбида кор. Ай ҳамада ҷои смешнош ҳамияй. сума гирифта и то бо таҳдид кардан ки шумо криптовалюта заниматься мекунед. Ин як кори ғайриқонунӣ нест. Братик, я всё понимаю. Ҳозир Челябинск паридару мегирам,
сука, я азоб дода будам, пулашо мегирам. Метем. По номер Аллах метем мозер. Кому на каре сама, может, блядь, трясется вообще, не пойму. Абу Джон ты говорю. Куркаре сам мозер, кому на бинум. Пари даром я блокарам Челябинск, сука, и мегир мазоб туда, не потом. Фамидем сам. Куда шарма хал мекуну, Челябинск равом шут. اونا اومدن که جا نمازا شخون گفتم بدرو باسکی کی بوی سگ کردیسه آدم بچه یوش 96 های تولدش رنگی 40 ساله هست فقط رنگی خوب خورده گشته افتیم درو اومد که باسکی نجا جای نماز دادیم که نمازکات نماز ما بخونم نماز شخون کس شکم شد سیر کرده که برامد رفت همی قطعی دیگه نزدنگه گپ خشرو می نویسیم برادر چوکه دیخواه ما باید همی پل اینای کلان و اینای رئیسه کروچی ما باید ачо дучут мемда мо чанқа кор мекардем мегем брат ина ма кор кардем ина ҳисоб китоб карочи гуфт ира гуфтем ки ҳамқа 96000 ҳам паат гирифт грех рафт штоби ҳам видеора бина ка машиникиш дар дига кас мош 200 нафара фиреб кардаги ка вақте ҳами ситуатсия шида ка чӣ кардем вақте фаҳмондемш ки мақсад партосума карта получателя роӣ кардем уже чӣ кард дига ҷавоб да нагирифт вақте гуфтем видео мекунем мақсад меброем блогеро да блогери узбек намеброем баъдам хе чида угража да гузашта уже иш штоби низакона шумо ҳам хе дела хатиен мегирем чӣ мекунем як чӣ дорам шиноси ФБР дорам карочи мерава ай ҳама москва шуморо депортировать мекуна да мисол мебарам основной деятельности шумо как масъала хитон дар биржа барои хитон кор мекунед ё ки обучат мекунед кори шумо чӣ буд худмон ба худмон кор мекунем ҷа мисол шогирдон ба худмон ягон каса дарс ёд наметем просто перепродажа криптовалюта мекунем мисол наличка снимат мекунем меброем аз каси да башни федератсия пополнит мекунем мефурӯшем обратно байбида окей ягон ҷои ғайриқонунигӣ надора не охӯ медонам инҷо урусо довистоно ҳам одами бисёре кор мекунанд просто интереснаш ҳамия ки у одам ҷои хов надошт мисол ранги бигем саги бесоҳиб ҳамҷа буд бачаҳо дидиан дилшон сӯхта сумуш додиан по итои угража дора ма ҳамин қадарша мегум ма меброрум албатта чӣ ихта мемонам вақте ки видеоро дидӣ бисёри хеле ҳолатҳо мешавад ки видеоро мебинанд баъд медуранд зорода мезананд суратҳои маро делит кунед қавр бало ҳама вақт мегум ҳамин хел одамое ки меброен ҳаракат кунем вақте ки менависандтон ки мо меброем муҳаммад шарифовта видео мекунем ҳамин гапа шинавидин сразу бутем барои чӣ хотир барои хотире ки агар сума доди ҳам ма просто менависем дар болои видео ки сума дод ягон чиз далил намешавад яъне ки ҳамин доғи сиёҳ дар таърихи шумо як умр меиста ҳамин доғи сиёҳ барои ҳам хотир илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ ба мисли бисёр ҳолатҳое буд ки як занаки дигара 1 миллион ваям нависонам хе ранги шумо видеош кардем видеора ва скрина нишон метаҳад ки мо видео кардагем ҷошта рӯй мекунад якта дига ина бо пеш аз сёмкаи худат бояд ба чаи дигар ҳам буд ваям хе гидат кардагӣ бояд записш мекардем пешаи худ қати вай баъдан худ қати скрин рӯй кард ки акама ӯро гуфтумуш сума рӯй кард кароч инем хеле бароям хотир ина ё умни худ кардагиам а шумо дига зора накунем сразу кора ҳал кардана кора лекин ман медонӣ чӣ фикр дорам братон ман мегум ки ҳама одам вазифаи худаш ҳам хеле машиничист ва ягон хел ягон миллионер ягон қилия ҳеч нест барои чӣ ки одаме ки ӯ қадар чизе ки нишон 500 000 тариқи USD фалон бемадон карда мошиниши қадар места ӯ хел одам ҳеҷ вақт чӣ бугум 30,000 яъне аяка 30,000 50,000 8,000 омадамада 8,000 дига намереса билет бигирам ё ки 50,000 ӯ хеле чиза ниёз надора ӯ хел одам ӯ хеле одаме ки $500,000 қати кор мекуна вай минимални ки дар куни кисаш агар боша ҳичи набудан шахи мо мегем ку кисам да ягон танга буд ана ҳамун ягон тангаи во миллиона да киса минимум вай ӯ худаш ҳами хеле вид метиян як кинои қазоқӣ ҳаста агар тамошо кардагӣ бошен одаморо кор да мегира мега кори шумо чие баъдан кори ҳамун одамое ки дар кор гирифтагӣ вобастагӣ аз он мекуна ки ин машиникаи худаш аренда мегира мошини қимата я одами дигар аренда мегира ӯ арендаи мошини қимата гирифтагира бо дар номи я одами дигар мегира ки пасути ӯро паставид мекуна
فهمیدی خود چم خیلی بیزنسمنی کلان میگیره دیگه شافیورش ای داره کرده سی سوس رفته سی هیچ نداره میره دگاوری سم میکنه قطعی آدم بیزنسی کلاندار همچون همسایه سرمایه همچون 50-50 گفته بیزنسی وایم اوبراد میکنه میره کارشون هم خیلی وید نشون میتن و هیچ ندارن در اصلا این خیلی آدما حتما باید برویند چون که مردم بشناسشون و آدمای میبروه یا که نمیخیلی همه برویند باید میگه برادر گپ در اینجا دیگه خیلی بود تو باید طرف گوش میکردی من چیکار میکنم وقتی که آدم مراجعت کرد من مراجعتش قبول میکنم در اکران میبرورمش وقتی که تو یا اینکه دیگر آدمایی که در همین خیلی برنامه میغلطن با فکر این برادر روزی نباشین مرحمت تا میتونی که ببروی گپ زنی позиция اخته بعدا ما خلاصه میبریم از دو позиция یک تاشه با مثل اینا هم تا دلیل و فکت میبروی نشون میدی برعکس کارا محترم گوش میکنیم همش آزاده خب برادرها تقدیم ما دلش سوال ندارم اگر یگان چیزی گفتنی باشه میتونیم بگین اگر نباشه جنبش میکنیم هیچی اکا همو صورتاش هم ویدیو دادمون مثال گفت نام فامیلش همش مونم گفتی خیلی دکا با فکر میارم آدم ماشینی که مقصد هم خیلی میگردم مرا فهم کرده مثال اون کسی گرم دا اگر ماشینی باشه اون کسی گرم دا چیش نگالته بگیم دا چه خوش خب قبول تقدیرگانه پانوتون با الله خودتون نگاه کنین باور نکنین بگو یک سوال دیگه اکا میشه نمیرو شبتین پیشکی بر خودت علاقه بروش تو بی ما هم خیلی ویدیو کردیم ویدیو را یوتیوب دامه уже دیر دمی روز میبره ویدیو تمام میشه چی در سرلاوها اکا چلیابینسک بنایسی به حرف کلان بختر میشه چلیابینسک دلش چی مقصد اما آدم های چلیابینسک در جای نمینات ده короче ماشینی که چلیابینسکی وای کار میکنه در هم بزرگی اپتون بزرگ کار میکنه اونجا در بار میدرونه ایرا خیلی میشه ماشینی که چلیابینسکی زیر نقابی دین پاد همه خیلی ماشینی کار ما بعد میبینیم که دین نقاب میکنن و یا دجالن اکا نماز میخونه با خاطر نماز میگه آدمی که نماز میخونه او را باور کو خدا میکنه خیلی که میدونن که همین سلابستی خلق ما همه کی دل صاف دل سوز با که مسلمان که هستیم همه یک از الحمدلله میگریش همه تکنه دیگه تمام میدویم او توراتش میبریم این تنه کی پاد اوش نمیدونه خیلی نگاه کنه اختونا برادرها فینانس خطی کار میکنین احتیاط باشین خیلی خلاد خب پانوتون بخدا خب برادرها فکر رکھته اختونا در کامنتاری بنویسین در ویدیو لایک موندن فراموش نکنین در بالای اکران شما سلک‌های لازمه کسی که بلاگر شدن میخواه بدروین معلوماتی پورش هستی و دو ویدیوی نوی آخرت تماشا کردنش فراموش نکنین همه در خیر تا ویدیوهای آینده